ассалому алайкум бинандагони азиз, мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин. меҳмони имрӯзаи барномаи мо яке аз навозандагони чирадаст ки бо ҳунари худ, бо тарзи навохтани худ, тарзи навозиши худ дар дили тамоми мардуми Тоҷикистон ҷой гирифтааст ва муаррифгари санъати навозандагии Тоҷикистон дар беруни ҷумҳурия аст. Искандар Тоиров, хуш омадед ба барномаи лазиз. Ташаккури зиёд. Саломат бошед ва боз як бор дигар миннатдор аз шумо ҳастем ки шумо дар ин рӯзҳо чӣ хеле ки мо медонем бисёрам серкор ҳастед. Вақт ҷудо намудед омадед ба барномаи мо. Хуб, акнун чӣ омода мекунем имрӯз амрои шумо? Имрӯз як хӯроки суюқ, яъне хӯроки якум аст. Бисёр як хӯроки сабук аст барои ҳам дар ин рӯзҳои гармӣ ҳам бисёр муфид аст барои сабук аст. ҳам сабук аст. Бале. барои тайёр намудани ин хӯрок мода гӯшт лозим мешавад. Гӯшти қима, гӯшт, ду намуд сир, панир дар кор мешавад. Панири яъне сахт ва панири мулоим ов карда шуда меган, плавлини меган. Ва қаймоқ бошад. Ин қаймоқи 20% аст. Барои хусусан барои хӯрокҳои барои тайёр намудани хӯрок аст. Ва як каме орд лозим мешавад, картошка ва кабудиҳо, сирпиёз. Сирпиёзам ба мо лозим мешавад. Бале. Акнун аз чӣ оғоз кунем? Ба шумо тахтача диҳем ки ҳам тахтача лозим мешавад, ҳам фикр мекунем дегам омода мекунем. Инаш барои шумо ва инаш барои ман. Ба шумо кӯмак мерасонам. Дег мо дар инҷа чанд намуд дег дорем? Дорем ана ин намуд, ва дорем калонтар. Фикр мекунем миёна хуб аст. Инаш хубтар, а? Бале. Хуб. Биёд ба шумо ман корд медиҳам ҳозир. Ин аз барои шумо ва ин барои ман ана инаш. Бисёр. Интихоби олӣ. Хуб, сараввал мегирем маҳсулотро тайёр мекунем, омода мекунем. Аввал мегирем картошка. Картошка. Қаламфури булғорӣ барои лозим мешавад ин ки? Фикр мекунам не лозим намешавад. Шумо як донаро реза кунед, ман инами ду донаро. Ду. Хуб, ҳозир ман шуморо дида чӣ тарзе ки шумо реза мекунед? Хуб. Вак мекунем ва чоркунҷаи майда мекунем. Чоркунҷаи хурд. Ҳамин ман дар хона хӯрок мепазидам. Гоҳи вақт мешавад ки бекор ҳастам, як фурсат мешавад тайёр мекунам барои дили худам. Бале, хеле хуб. Ва ба дар сафарҳои ҳунарӣ медонем ки шумо чӣ хеле зиёд мерем. Сафарҳои ҳунарӣ. Бале. Дар ҳамон ҷо ҳам ба фикрам ки худатон омода мекунед бисёр хӯрок. Шидагӣ буд, хеле вақт шида буд. Бале, ин ҳунарам доред? Бале, бале. Хуб, биёед акнун саволи аввал. Чӣ тарзе ки гуфтем? оғози ҳамин меҳрбастан ба санъату фарҳангу навохтани ҳамин ҳунари скрипка ва шумо дар аввал ҳамроҳи шумо суҳбат доштем, гуфтед ки пианино, яъне фортепиано менавохтед. аз куҷо пайдо шуд ҳамин меҳр? Ман дар оилаи санъаткорҳо ба дунё омадам ва модари ман Шодравон муаллимаи фортепиано буд дар шаҳри Норак ва и фикр мекунам бояд инсон ки вақте ки модараш мақсад мо танҳо зиндагӣ мекардем бо модарам ва модари ман ҳамин меҳри мусиқӣ дар ҳамин оила худ ба худ пайдо шуд. Чунки ман медидам кори модар ман медидам чӣ хел талабҳои зиёд дошт ва ба тариқи оинаи нилгуна медидам ҳамин асбоби скрипкаро бисёр ба ман писанд омад. Ва ман сахт хоҳиш кардам ки ба ман як скрипка дарё кунад модарам ва ёд гирам. Лекин бисёр соли аввал азобҳои зиёд кашидам барои ёд гирифтан. Хостум партоям хондани скрипкаро. Ҳар сол мехостам партоям. Душвор буд. Лекин бо зарбаи гуфтану ва сахтгирии модарам ҳамин чиз мада ёрдам дод. Хеле хуб. Вақте ки ин худаш ҳамин
навохтани ҳамин асбоб, яъне скрипка хеле душвор аст, ман фикр мекунам, чунки вақте ки мо ҳам мерафтем ба мактаби мусиқӣ, мо дар синфи фортепиано таҳсил мекардем ва дар ҳамин синфи мо буду, баъд синфи скрипка буд. дар ҳамонҷо ман мешунидам чӣ тавр он муаллима онҳоро сарзаниш мекард, ин тар навозед, ҳама чӣ қадар душвор аст навохтани скрипка. ва чӣ тавре ки гуфтед модаратон фортепиано менавохт. бале. шумо ҳамин ҳунари навохтани фортепианоро доред ба фикр? бале, ман баробар ба хондани скрипка 7 соли мактаби мусиқӣ бо асбоби фортепиано хатм мондам. акнун дега гирон мекунем, метафсонем. ана ҳарораташа баланд кунам ин ки баланд мекунем, аввалда баланд мекунем, чунки бояд дар ҳаво бирён хуб мекунем. гарм шавад. равғана мерезем. хуб, равғанаш бояд серавған биёд? не он қадар не, ин равған бо гӯшт об мешавад, бас аст, кифоя аст. ман фикрам ки ҳамин хӯроки назмидагии шумо яке аз онҳо. яке аз онҳо. бале. боз ба мо қимаро гирем. қимаро мегирем. гӯшти қима дохил кардам. стар кунем. ам қадараш кофӣ аст? бале. ана гӯштамо бояд каме омехта кунем ки майда шавад. майдатар шавад. дар навозандагӣ оҳангое ки шумо эҷод мекунед, оҳангое ки ҳаст, ҳамоно аз куҷо чӣ хел тавлид меёбанд? ҳамин як эҳсос аз куҷо пайдо мешавад? бале, ҳар як оҳанг ба хича як хоси худро дорад. масалан намак лозим мешавад? намак ҳозиражда не. мода пиёзи сабз лозим мешавад. масалан гуфтем ки пайдошавии ҳар як оҳанг ҳамун ба як тарзе пайдо мешавад. тарзи худиша дора, бале. мешавад ки як оҳанг як сурудиро назира мешнавӣ ва ҳамун суруд хиёл фикр мекунӣ ки дар оҳангам хуб меояд. ҳамун сурудро бо тарзи мусиқӣ тайёр мекунам. умуман медонед, мехоҳам аз шумо пурсам ки ҳамин кадом хислати одамон ба шумо писанд нест? хислати одамоне ки имрӯз ҳастанд дар байни ҷомеаву ҳаст ва нест, кадомаш? хислатҳои бад фикр мекунам ба ягон нафар маъқул нест ва хислатҳои дурӯғ гуфтан аст. дурӯғ гуфтан ва бахелӣ кардан аст. наз мебинам ҳамин. вале дар ҳамин касбе ки интихоб намуда, чун хеле ба фикрам ки имрӯзҳо зиёд аст дар ҳамин касб. акӯ дар ин касб ман кӯшиш мекунам ки аҳамият надиҳам ба хеле. ман фикри ман дар мусиқӣ аст ва дар аҳли оила аст ва дар хеле хуб. кору зиндагӣ фаъолият. баъд аз гӯшти қима картошка бибин ки пиёзро. пиёзи сабз. бале. хеле гуфтем пиёзи сабз лозим мешавад. то омода шудани гӯшт бояд кофта истем? кофта истем ҳатман ки дар дегмон начаспад гӯшта. ба мо 2 дона сирпиёз лозим мешавад. умуман аз навозандаҳои хориҷи кишвар яке аз классикон ҳаст, классикони ҷаҳонӣ. ки аз як дона бас? бале. ки аст ҳамон идеали шумо? аз навозандаҳои классикӣ? бале. аз навозандаҳои классикӣ хеле зиёд ҳастанд навозандаҳои ҷаҳонӣ. яъне бит кӯмак кунам ба шумо.
аз навозандаи ҳозиразамон ба ман хеле Дэвид Гаррет писанд меояд, ки бисёр як навозандаи моҳир аст ва ҷаҳонӣ аст. ба фикрам пиёза омехта мекунем. Пиёзро? شما هم کدام ژانر بسیارتر معقول است در این نقطه؟ мада бисёртар ман фикр мекунам жанрҳои гуногун ба ҳар кадом жанр мада писанд меояд, барое ки ман навозанда ҳастам ва бояд мусиқӣ чанд тарафа гӯш кунам. Бед ман гуфтам меистам. چه خیلی شده است؟ با فکرم که گوشت فیلمای ما آماده شد. آماده شد؟ بله. انا وزیر کمی ارد می اندازیم. اردم کمی می با ما اندازیم. قشق لازم میشه. قشق من با شما وزیر از اینجا می هم. ما قشق داریم در اینجا. کمی ارد. بس است؟ شده است. خب بینندگان عزیز یادآور میشم که امروز مهمانی ما نوازنده چیراده است خیلی که گفتیم اسکندر طاهرов هستند و با ما خوراک یکم سویوق یعنی بله آماده میکنند. خب انا که برگی لابروی را ما میگیریم از درونش. باید گیریم ها؟ بله. این برای همون بوی کمک بوی گوشت گرفتن شد. آبی جوش اومدگی میاندازیم. آبی گرم. آبی گرمی. بله. آها. نه. ببینید که خیلی ترسیده است. فکر میکنم کفایه است برای سرپوش رو پوشیم میبینید که کمی ایستاد باید. ایستاد هیچی گپ نیست. میدونید چیه؟ که اسکندر همین در بسیار همین آهنگای شما آهنگای خلقی رو بسیارتر با سازی اسکریپت همین مینوازید که با سازی غیژک بسیارتر دیگر نوازنده ها مینوازند و بهشون این را چخیل راه اندازی کرده چخیل پیدا نموده این سبک و اسلوب خود اسکریپت دیگر صدای اسکریپت و غیژک اونقدر فرقیتی کلان ندارد. لیکن از آن سببی که من اسکریپت را خواندم با من مثال بسیارتر آسان‌تر است هم با من نزدیکتر است. لیکن من در دوام چندین سالها چندین آهنگ‌ها را من با ساز اسکریپت تیار نمودم و در آخران وقتا چند موسیقی را تیار کردم با اسلوب غیژک. غیژکی تاجیکی کوشش میکنن که گوناگون اسباب‌ها قطعی آهنگای نو به نو ایجاد کنن. عموما میدونیم که همه ما شما بسیار همین قریب که همه همین نوازنده های سراینده های استراد ما با همشون همکاری داره. بله بله. با همه اونها. خب اکنون چی لازم میشه؟ اکنون کمی نگاه میکنیم که کارتوشکای ما پخته شود. پنیر رو میگیریم ریزه میکنیم. این رو ما در اخیر آمیخته میکنیم که برای بسیار تیز آب میشود. همش رو باید بگیریم؟ نه همش نه کمی یک کمکش. اون من در همین اولی نه ولکه همون شما قدم مونده شده بوده با همین طرز همین با هنری نوازندگی با کی بسیارتر بر کدام اسلوب شما بسیارتر پیروی میکردید؟ چون که میدونم که بسیاری از هنرمندان در اول یک پیروی کسی میشوند یا اینکه بسیاری استادا بودن که من میشنویدم گوش میکردم آهنگای پیشینه رو گوش میکردم و برای من یک مکتبی
дар оянда ки мусиқиёи халқиро навохтан ва мусиқиёи дигар хел жанрҳоро навохтан ҳамаи инро ман ҳар рӯз машқ мекардам. хеле масалан чӣ қадар чанд соат навозандаи нас бояд аз на кам аз 1 соат 2 соат машқ кунад агар хоҳад ки оянда дар як рӯз бо вақтое мешуд ки бо зиёдтар машқ мекардем. бале мегирем анаку панирро меам хел чоркунҷа мисли картошка майда реза мекунем. умуман пухтани ин хӯрок он қадар ба фикрам душвор нест. бале ин бисёр осон тайёркун аст ва ҳар кас метавонад тайёр кунад ин хӯрокро. бале кане мебинем картошкаи мо омода шудааст ё на. қариб ки ҳолиам камтарак сахттар аст. панирро тайёр мекунем пеши. панирро ҳам метавонем илова мекунем дар он. бале ин дар охир аст. инро мо инҷа мемонем. ин хӯрок аз куҷо шумо омӯхтед? ин хӯрокро ростӣ бисёр ҳозир сайтҳо ҳастанд, шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастанд ки хӯрок нишониде ки бо ҳамсари ман нағз мебинад ҳамин хӯрокҳои ҳаргуна айхид эҷод кунад ва яке аз хӯрокҳои эҷод. чун ҳама дар хона чи шумо дар кор эҷодкор ҳастед. бале бале хеле хуб. ва дар охир ҳатман мечӯшем баҳо медиҳем. бале анакнун як хӯришам фикр мекунем тайёр кунем. хӯришам бояд омода кунем. хӯриш мо ба мо чӣ лозим мешавад? помидор лозим мешавад. помидор ва бодиринг. бодиринг мешавад. бодирингам истифода барем. бале ду дона фикр мекунам кифоя аст. ду дона помидор, ду дона бодиринг. ман ба шумо чӣ кӯмак кунам? чӣ тарз бояд? ҳозир шакаровӣ мегирем. 3 тақсим мекунем пораро. хуб аввал пиёзро гирифта дар инҷо. ҳамин гӯед ки ба фикр мекунам ки ба шумо бисёртар ҳамин яканавозӣ писанд аст. бале барои он ки дар яканавозӣ фикр мекунам чӣ тавр озод ҳастӣ. бале озод ҳастӣ. он тарз менавозӣ. аммо буд ки ҳамроҳи ансамбл навозед? ба ҳамроҳи ансамблам бениҳоят ба ман писанд аст ва мо чандин сафарҳои ҳунарӣ доштем бо ансамбли созҳои халқию чандин давлатҳо сафар кардем бо бисёр як навозандаҳои беҳтарини ҷумҳурии мо. умуман бо кадом аз ҳамин навозандаҳои сози скрипка ё ки навозандаҳо бо кадомашон бисёртар ҳамкорӣ доред имрӯзҳо? имрӯзҳо бо ҳунармандони ҷавони боистеъдод ҳамкорӣ дорем. якчанд муддат пеш мо як сабти чӣ мегӯянд эксперимент яъне эксперимент гузарондем ки як мусиқиро 4 нафар яке якбора дар студия сабт намудем. чунки кор импровизатсия барем. не мисли не як мисол ман умуман танҳо менавозам дар студия. як нафар ҳамаи мусиқиро танҳо менавозам ва мо як эксперимент кардем ки 4 нафар як мусиқиро сабт кардем ва бисёр як писанд омад ба ҳама писанд омад ва дар оянда кӯшиш мекунем ки ҳамхеле як гурӯҳ ташкил кунем ки оҳангҳоро бо чанд нафар якбора дар студия сабт кунем. бисёр як эффекти дигар хел шид. бале ин панирро ҳам дохил мекунем. бале об мешавад на худаш? бале ранги сафед мегирад хӯроки мо. кофӣ ҳамон қадар бале саломат бошед. ҳамин қаймоқро кай илова мекунем? қаймоқро бале
дар хӯрок илован. бале. хуб, мо гирифтем аввал гӯшти қимаро истифода бурдем, баъдтар картошка, об, пиёзи сабз ва панири мулоим. Рӯяка Искандар. акнун Искандар гӯяд ки ҳамин пухтани хӯрок осон мондааст ё ин ки навохтани асбоб. фикр мекунам навохтани асбоб ба ман хеле осонтар аст. бале. бале. барое ки ин кори ҳаррӯзаи ман аст. хӯрокпазӣ дер ки тайёр мекунем. бале. бале, хеле душвортар метавад. бале. ҳамин чӣ тавсия медиҳед барои нафароне ки ё ин ки нав қадам монда истоданд ё ин ки ҳоло қадам нагузоштаанду дар нақша доранд? чӣ тавсия медиҳед ба онҳо? тавсия ҳамин аст ки фақат машқи зиёд кунанд, тамрин зиёд кунанд барои ёд гирифтани ҳамон асбобе ки мехоҳанд ёд гиранд ва кӯшишҳои зиёд дар кораи бисёр мусиқиҳои ҳар гуна гӯш кунанд, тасаввуроти мусиқияшонро зиёд кунанд. саломат бошед. ва ин буд тавсияи Кай Искандар барои ҷавонону барои нафароне ки қадам монда истодаанд. акнун расид навбати қаймоқ. кифоя? кане як бор мекунем маълум мешавад. ин ба фикрам барои саломатии инсонам фоидаовар хӯрок. бисёр як хӯроки лазиз аст. ҳам панир, ҳам қаймоқ, ҳам панири сахт. ҳоло боз илова дар охир нони хушкшуда. ана ки интизор салат мона тайёр мекунем. бале, интизор мешавем ки кай омода мешавад. ана акнун хӯришмона тайёр мекунем. хӯриша омода мекунем. ин райҳон. райҳон мегирем. райҳонам дар хӯрок омехта мекунем дар охир. меандозем. ин барои охир. бале. чӣ қадар хӯрок бӯи бомазза пайдо намуд. медонед байни хурутобу хелак бӯ пайдо кард. бисёр як маззаи хоси худаша дорад. интизор мешавем ки кай омода шаваду чашем. хӯриш монда намак дар кор мешавад. намак. бинем барои хӯриш каме кабудӣ илова мекунем. ин ба шумо. ҳамин ба наздикӣ ба ҷумҳурии Фаронса сафар карда будем. бале. ҳамроҳӣ карда будем. сафари хотирмон буд. чӣ дар он ҷо чӣ хел шуморо истиқбол гирифтанд? чӣ хел? бениҳоят як истиқболи гарм буд дар ҳама тарафа. бисёр як хотири хуб мондааст аз ҳамин сафар. чӣ хотир аст? ва як кори аҷиб шуд дар он сафар. вақте ки ман расидам ба шаҳри Париж, Фаронса, багоҷи ман нарасидааст ва хеле интизор шудем, хеле кофтукоп кардем ва наёфтем. баъди чандин соат бо тариқи интернет, яъне шабакаи иҷтимоӣ занг задем ба Душанбе ба аэропорт. баъд дар он ҷо дидем вай багоҷи мара ва дар дигар самолёт бор карданд вай багажа ва Москва сафар кард, гашт омаду ҳеҷ кас нагирифтааст. бале. ба ахир ба гирифтем ё ин ки ахир чунки рейсҳо хеле ба Фаронса мо рейси мустақим надорем ва
гуфтанд ки ба ман гуфтанд ки хубтараш ки чемодонтона ягон кас гирад хона барад. Баъд мо омадан гирифтан. Баъд мо як илоҷ карда либос ёфта консертро гузарондем. Либосам дар ҳамун либоси консертиам дар ҳамун чемодон буд. Бале, як илоҷ кардем ёфтем. як илоҷ кардем. Бале, хеле хуб. ва агар намеёфтед мо дар насиби мо унҷо як выставкаи либосҳои миллии мо буд бо аз тарафи Тоҷикистон. Аз ҳамун ҷо як ҷома гирифтему пӯшонидем. ҳам хеле як дар кадом ансамблиҳо шумо бо фаъолият кардед? ансамблҳои зиёд фаъолият кардам. Ансамбли базморо назди вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва ансамбли дарёи назди кумитаи телевизион ва радио назди. ёдовар шавем аз он рӯзҳои аввал. Шумо гуфтед ки душвор буд, ман чанд бор мехостам даст кашам аз навохтани скрипка. Бале, бале. ҳар сол ман зора мекардам, илтимос мекардам. Модарам ман ки модарҷон биё ман нанавозам. Мара мегуфт ки як соли дигар бачаҷон тоқат ки як соли дигар. ҳам хеле як сол ахир сифи 11 расидем ва озир айни ҳол ман хеле миннатдор ҳастам ки аз модар ки мара дар як роҳи бисёр ҳамин роҳда мара ворид кардам. медонам ин модарон бисёр вақт ҳис мекунанд бале чизро амин ба кадом роҳ бояд пешбарӣ кунанд. ҳамин хеле ҳаст. модари мо амин дар мактабҳо будем, дар чорабинӣ шурӯъ кардем. баъд ман камакагам намехостам, аз ҳад зиёд буд. гуфтам инҷа фаро қадар фикр бояд кунӣ, қадар бояд импровизатсия бошад ягон чиз. ба ҳамун ҷо мегуфтам ки рав бача ҳамун ҷо рав, ҳамин шакл ба дигарша накун. ҳо чизо буд. бале, ба маза бениҳоят. фикр мекунам хӯроки мо қариби омадани тайёршавиш аст ва каме кабутии дигар реза мекунем. хуб, бинандагони азиз, мо ҳамроҳи бародари азизи мо ака Искандар хӯрок омода намудем ва хӯроки мо ҳам омода шуд. Анакнун вақти аз ҳама муҳим барномаи мо чашидан ва баҳо додани ҳунари ака Искандар. бо ҳамроҳи телевизиони Сафина бошед. пас аз чанде мо хӯрокро мечашем ва баҳо медиҳем. хуб, мо хӯрокро ҳамроҳи ака Искандар бардоштем. мегирем кабудиш. бале, биед кабудӣ хело хуб, хело бомазза, аммо ҳоли хӯрока чашидан дар кор. нони хушкшударо фаромӯш накунем. бале, чунки ин худ тавсияи ака Искандар аст. ана так, бале, тайёр. худум бинандагони азиз, мо хӯрокро бардоштем ва аввал омода намудем, баъд бардоштем. анакнун ҳозир баҳо медиҳем. боз як бор дигар хотиррасон мекунем ки аз худи амин дасти акаи Искандар хӯрдани хӯрок фикр мекунам ки ҳам ҳунарманд аст, ҳам хело ҳам хӯроки бомазза шудааст ва ҳозир мечашем ва баҳо медиҳем. хуб, бинандагони азиз, вақти аз ҳама муҳими барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин, меҳмони имрӯзаи мо боз як бор дигар хотиррасон мекунем бародари азиз, устоди азиз Искандар Тоиров. ва акнун вақти чашидани хӯрок. хуб, марҳамат, чашед. чӣ таре ки шумо тавсия додед, аввал бо нони хушкшуда, каме панир. хеле хуб аст. бале, хело бомазза аст. бинандагони азиз, хело
таъми хуш дорад ва аз ҳамаша хӯрем мумкин аст ҳамаша мехӯрем. бо хоҳишмандоне ки тезӣ ҳастанд метавонанд каме аз қаламфур мурч аз мурч метавонанд каме мехӯрем. мумкин аст бале мурч чиқадар бомазза ва медонед аз ҳама иштиҳо меорад ҳамин инсон иштиҳоша меорад бӯи ҳамин хӯрок аст. бисёр таъми бомаззаам дорад, бӯи хушам дорад. каме мисли яка искандара мурчам кунем. панир хеле бомазза кардааст. бале ман рости хеле ҳаяҷон доштам дар вақти тайёркунӣ тарсидам ки хӯроки ман насӯзад ё ки ягон маҳсулоташро фаромӯш накунам. хуб хеле олӣ, хеле бомазза. хуб акнун хӯришро хӯришмона мечашем. бале хӯриши шакаробӣ. ин хӯриш дар байни мо хеле маъмул аст. бале ин хӯриши чиле ки мегӯям ҳаррӯзаи мардуми тоҷикистон. ҳар рӯзам хӯрӣ хӯрдан мегирӣ. бале саломат бошед. боз як бор дигар аз номи аҳли эҷоди телевизиони Сафина ба шумо миннатдории худро баён мекунем, чунки вақти азизи шуморо мо гирифтем ва ташаккури зиёд ки шумо вақт ҷудо намудеду дар барномаи мо иштирок кардед ва хӯроки хеле ҳам бомазза омода намудед барои мо. саломат бошед. ва шумо чӣ таманниёт доред барои бинандагони азизи телевизиони Сафина? барои бинандагони азиз таманниёт дорам ки ҳама вақт осмони соф беғубор бошад дар болои сарашон ва ҳама вақт пурию серӣ бошад дар хонадони ҳар кадоми онҳо ва сулҳу субот бошад, ободии кишвар бошад. иншоалло дигар ҳамаш аз ҷониби худованд. сома муҳимтар ин тинҷӯи оромӣ аст. ва ман ҳам аз фурсат истифода мебарам барои бинандагони азизи мо таманнои онро дорам ки ҳамеша пур аз лабонашон пур аз ханда бошад ва мехоҳам ки саломат бошанд ва мо ҳунармандон кӯшиш мекунем ки боз ҳамон таби шуморо боз ҳам болидатар гардонем. саломат бошед. бо барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин бимонед. хайр то барномаҳои дигар.